матлуба раҳимова сурайё қосимова фирӯза ҳафизова ва сабринаи назрӣ дар соли 2020 доиладор шуданд тӯи аруси матлуба раҳимова дар зодгоҳаш ноҳияи ёвон баргузор шуд ӯ гуфта буд ки баъди туи ҳамроҳи домод ба пойтахт баргашта ба кору фаъолияти худ даво медиҳад издивоҷи сурайё қосимоваи шасту сесола бо марди аз худаш ҳаждаҳ сол хӯрд миёни ҷомеа шӯреро барангехт баъдан пӯлоч шаропов шавҳари нави овозхон аз мардум хоҳиш кард ки ба зиндагии шахсии онҳо кордор нашаванд сурайё қосимова ҳамсари дуюми пӯлод шаропов мебошад фирӯза ҳафизова низ барои бори см میز ازدواج کرد در برای شوهر نوش معلومات نیست خود یاواز خان پیش از آیلدار شدنش اعلان کرده بود که باز عاشق شده است فیروزه حفیظ او از دو ازدو ازدو ازدواج قبلیش دو دختر دارد سبرینه این نظیره که همگان اون رو سیتاره اینستاگرام میگویند با نام جوان آیلدار شد توی عروسی سبرینه شامی 23 دکبر در طرف خونه یک کسرای پای تخت شد جفت جوان از انتخاب خود راضی بوده همدیگر را دوست میدارند